чӣ тавре ки Радиои Озодӣ менависад, сокинони ноҳияи Вахши вилояти Хатлон хабар доданд, ки дар арафаи сафари Раис ҷумҳур Раҳмон кормандони шӯрои маҳаллӣ хона ба хона гашта аз ҳар оила 20 сомонӣ талаб доранд. 22 сентябр Раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба вилояти Хатлон омад. рӯзи сешанбе ӯ аз шаҳри Тус, Левакан ва Бохтар дидан кард ва интизор меравад, ки ба ноҳияи Вахш низ равад. Ҷумагул Ашурова, сокини деҳаи Иттифоқи ноҳияи Вахш, ба хабарнигорон гуфт, ки кормандони шӯрои маҳаллӣ чанд рӯз аст, ки хона ба хона гашта аз ҳар оила 20 сомонӣ талаб мекунанд. ман камбизоат ҳастам ва соҳиби 8 фарзандам. 2 нафари онҳо маъюбанд. ман худам ба пул ниёз дорам. аз тарафи дигар мо дар деҳаамон мактаб ва нуқтаи тиббӣ надорем. кӯдакон ба мактабе мераванд, ки 8 километр дуртар аз деҳа ҷойгир аст. дар моҳи апрел хонаҳои мо аз зилзила осеб диданд. аз тарафи ҳукумат ҳеҷ як кӯмакӣ расонида нашудааст ва ҳоло онҳо аз мо боз пул талаб мекунанд. хашмгин мешавад зан. сокини дигари ноҳияи Вахш бо шарти ифшо нашудани номаш гуфт, ки кормандони шӯрои маҳаллӣ аз сарватмандони деҳа маблағи хеле калонтар талаб мекунанд. ҳамзамон раиси шӯрои деҳаи ноҳияи Вахш Қосим Давлатов ҷамъоварии ҳатмии маблағҳоро барои ташкили мулоқоти Раис ҷумҳур Раҳмон эътироф кард. бале, мо барои гулдастаҳо ва обод кардани фаввораи майдони марказӣ аз соҳибони нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ ва роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ маблағ ҷамъоварӣ кардем, иброз намуд Давлатов. саросари ҷумҳурӣ имрӯз корҳои ободонӣ идома доранд. ноҳияи Вахш низ дар қатори дигар ноҳияҳои кишвар ба рӯи корҳои ободонию созандагӣ корҳои зиёдро ба анҷом расонид.